роҳат гирифт ва акнун ӯ барои соҳиб шудан ба шоҳҷоиза дар ин ҷо муваффақ шуд. офарин, бовар кунед, ман низ интизор набудам. дар ҳақиқат Раман Бабеков яке аз варзишгарони пуртаҷриба, бовар кунед, як ҳолати хеле хуб, як эҳсосоти хеле хуб фаро гирифт маро ва як ҳолати хеле хуб ва усули хеле хубро истифода бурд Абубакр Раҳмонов. дӯстони азиз, ва лаҳзаи такрори инро шумо мебинед албатта. ва акнун бинед ки Абубакр дар чунин ҳолатҳо ишон дод ва исбот кард ки ӯ пурқувват ва ӯ беҳтарин аст. табрик мекунем ӯро. акнун Василий Кузнецов бо яктаки сафеи намояндаи Беларусия ва Соҳиб Қурбонов аз Узбекистон рақобати тасаллибахш аст. дӯстони азиз, Василий Кузнецов аз дастаи Беларусия бо пироҳани сафед ва ҳарифи ӯ, Соҳиб Қурбонов бо пироҳани кабуд аз дастаи Узбекистон. ва ин варзишгарон низ дар вохири нимниҳоӣ мағлуб гардиданд ва айни ҳол баҳри дарёфти ҷои сеюми мусобиқа рақобат мекунанд ва он нафароне ки дар ин рақобат пирӯзӣ ба даст меорад барои ҷои сеюм рақобатҳои худро идома медиҳад. бале, ва акнун дӯстони азиз, ҳам Василий Кузнецов ва ҳам Соҳиб Қурбонов хеле хуб худро нишон доданд дар ин мусобиқаи байналмилалӣ барои гиромидошти хотираи ҷаҳонпаҳлавон Саид Муъмин Раҳимов, вале дар даври нимниҳоӣ аз идома додани рақобат бенасиб гаштанд ва хоб боз мебинем дар ин ҷо каме таваққуф. ҳолати такрори наворро бори дигар мебинанд ва барои муайян кардан ва умуман баҳогузорӣ кардан ва фикр мекунам дӯстони азиз ки дар ин ҷо хеле бодиққат ҳастанд ва хуб тондаме ки лаҳзаи такрорро мебинанд дар ин танаффуси кӯтоҳ муддат. боз мегӯем дӯстони азиз ки рақобат ва ин чорабинии байналмилалӣ барои гиромидошти хотираи ҷаҳонпаҳлавон Саид Муъмин Раҳимов аст ва нафари ғолиб бо $5000 амрикоӣ мукофотонида мешавад. нафаре ки ҷои дуюм мегирад бо $2000 ва ҷои сеюм, ду нафари дигар ҷои сеюм $1500. аз ҳамин ниҳоз дӯстони азиз хеле рақобат шадид идома дорад. баъд аз тафтиши наворҳои қуозмои ҳарду варзишгар ба хулоса омаданд ки ягон усули ки ба он имтиёз дода шавад дар ин ҷо ягон варзишгар иҷро накардааст. аз ин хотир ҳоло онҳо рақобатҳои худро идома медиҳанд ва бори дигар ба он нафароне ки тоза ба тамошои ин мусобиқа шурӯъ намуданд ёддор шудане ҳастем ки дар мусобиқаи мазкур ки соли аввал бо чунин сатҳ, бо чунин шукӯҳ шаҳомат баргузор гашта истодааст. паҳлавонони дар вазни мутлақ аз ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳуриҳои Узбекистон, Федератсияи Россия, Беларусия, Қазоқистон, ҳамчунин аз ҷумҳуриҳои исломии Афғонистон ва Покистон, инчунин Эрон ширкат меварзанд. акнун дӯстони иззатманд, касе интизор набуд ки дар ниҳоӣ, дар финал ҳарду намояндаи Тоҷикистон рақобат мекунанд. ҳамин тавр нест? иро касе интизор набуд. ғайри чашм дошт. ҳатто мутахассисон низ вақте ки пеш аз ин мусобиқа мо пурсон шудем, онҳо гуфтанд ки шонси он қадар зиёд надоранд, шонси он қадар хуб надоранд, вале акнун бинед ки дар ин ҷо ҳарду намояндаи Тоҷикистон Муҳаммад Абдураҳмонов ва Абубакр Раҳмонов ба финал роҳ ёфтанд. ҳатман ки аз ҳарду инҳо якаш соҳиби $5000 ва шоҳҷоизаи хулоса шоҳҷоиза дар ватани мо меистад. Раҳимов ва дигараш бошад ҷои дуюм.
бале қаблан коршиносон ҳадс мезаданд ки ҳатман намояндаи Федератсияи Россия ба вохӯрии ниҳоӣ роҳ меёбад, зеро ки онҳо аз Федератсияи Россия рақамҳои 1 ва 2 худро равон карданд, яъне ки беҳтарин паҳлавонони худро равон карданд ва аз ин хотир Роман Бабиков ки аз намояндагӣ ин федератсияро намояндагӣ мекард, дар ин ҷо хеле хуб ҳунарнумоӣ кард, вале дар ниҳояти кор варзишгари тоҷик ӯро ба тахтапӯш нафтонд, ғолибияти соф ба даст овард, ӯро мағлуб кард ва айни ҳол ин варзишгар барои дарёфти ҷои сеюми мусобиқа ҳоло имконият дорад ки рақобатҳои худро идома диҳад. خب رقابت میان هر دو ورزشکار خیلی طول کشید، برابر از قواها اصولها برابر استفاده میشوند. یکی اصول رو استفاده میبرد، دیگری عکس العملشون میده، دیگری استفاده میبرد حریفش ایستادگی میکند. تنها و تنها یک شیدایی دارن هر دو ورزشکار خلاص و تا آخر رقابت کمتر از یک دقیقه و 20 ثانیه دیگر باقی مانده است و همونو یک زایل و یک مرام ادامه دارد رقابت میان ورزشکاران بلاروسیا و ازبکستان. و تو هنوز غیر از یک توی شیدو دیگر یگون امتیاز ندارن هر دو ورزشگر و جد و جهد آنها نیست تا این لحظه که یک دقیقه همگی باقی مونده است یگون نتیجه نداده است. намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон амри доварро нашунид ва аз ин хотир ҳатто баъд аз амри довар низ кӯшиш намуд ки усули худро то ба охир расонад, ҳолон ки аз хати ишоратии татами берун шуданд. факнун намояндаи Беларусия дар ин ҷо камарбанди худ ва яктаки худро ба тартиб медарорад. حالا 33 ثانیه باقی مونده است تا انجام این رقابت و نتیجه هر دو ورزشکار و در اینجا یک شیدو دیگه به نماینده جمهوری بلاروس با کوزنیتسوف دادن. اکنون تا آخر سبقت کمتر از 19 ثانیه دیگر باقی مانده است. شاید به نتیجه و در اینجا با برتری نه قدر کلان، یعنی با فرقیت شیده‌ها آگاهی گرفتن‌ها، تنها نماینده جمهوری بلاروس خیلی دو شیدو گرفته است و از این خاطر حالا با فکرم بعد اتمام وقتی اساسی غالبیت به نماینده جمهوری ازبکستان زیرا او یک شیدو دارد. صاحب قربانوف در اینجا پیروز دانسته شد و اکنون باز در دور نوبتی ما برای رقابت و برای دریافت جای سوم او را میبینیم. و بینندگان عزیز، این حال با تتمی برای دریافت جای سومی این مسابقه دعوت شدند. رمان بابیکوف از دسته فدراسیای روسیه و حریفی او ورزشگر از جمهوری تاجیکستان دوداخان قربانعلیев. انیقترش با یک تکی سفید دوداخان قربانعلیев و حریفی او با یک تکی کبود رمان بابیکوف دوستان عزیز برای رقابت شروع کردند و اکنون میبینیم که این جفت برای نویل گردن با جای سوم رقابت کرده ایستادند. همینطور نه؟
бале инро барои ҷои сеюм ва дар сонияҳои аввал ба Додахон Паҳлавон як шидо дода шуд барои нодуруст аз пироҳани ҳариф доштан, яъне яктарафа усул иҷро кардан. ба аз ҳамин хотир ба ӯ шидо доданд. ва дар инҷо Раман хеле кӯшиш кард, вале Додахон истодагарӣ кард ва ӯро нагузошт ки усули истифода бурдаи худро Раман Бабиков то охир анҷом диҳад. ва бармегардем ба рақобат. ва дӯстони азиз, акнун намояндаи Тоҷикистон хеле истодагарӣ мекунад, рақобатҳои хеле хуб нишон медиҳад ва бинед ки дар ин ҷо ҳоло каме лат бардошт Додахон Паҳлавон ва ба фикрам ӯ идома дода метавониста бошад. ҳоло бале ӯ ҳоло омода аст ки рақобати худро идома диҳад ва имконияти хеле хуб дорад ки дар ин мусобиқа ҷои сеюм ба даст орад. ҳолон ки имкониятҳои хеле зиёд дошт Додахон Паҳлавон ки барои ҷои якум низ талош варзад ва ҳамзамон ҳарифи Раман Бабиков низ то вохирии нимниҳоӣ бар ҳамаи ҳарифони худ пирӯз омада буд, вале ӯро аз ин роҳ, яъне роҳи баромадан ба вохирии ниҳоӣ варзишгари тоҷик Абубакр Раҳмонов пешироҳи ӯро гирифт. Яъне аниқтараш дар варзиш ӯро тавонист ки дар татами мағлуб кунад, ғолибияти соф ба даст орад ва акнун ин варзишгар аз Федератсияи Россия Раман Бабиков танҳо барои имконият дорад танҳо барои ҷои сеюм рақобат намояду халос. хоб ҳамеҳмонони гиромӣ, акнун дӯстони азиз, ҳардуи варзишгар хеле кӯшишҳои зиёд карда истоданд ва якчанд усулро истифода бурд варзишгари Федератсияи Россия Раман Бабиков. якчанд усулро истифода бурд, вале беасос дӯстони азиз. ва ду шидо намояндаи Тоҷикистон дорад Додахон Қурбоналиев ва як шидои дигар намояндаи Федератсияи Россия Бабиков. хеле мувофиқ ва қулай барои Додахон барои иҷрои усул. бале азбаски бубинед ки онҳо аз хати асосӣ берунанд, вале азбаски оғози усул аз дохили аз бино аз дохили татами ки бо хати шӯратӣ дар инҷо муайян шудааст оғоз шуд. аз ин хотир ба онҳо иҷоза дода шуданд ки берун аз он низ усули худро идома диҳанд ва дар инҷо ҳоло усули доштани ҳариф ба тахтапушт ва сонияҳои 20 сония аз ин гузашт. аз ин хотир дар ин рақобат Раман Бабиков дар ин рақобат пирӯзӣ ба даст овард ва акнун ӯ соҳиби ҷои сеюм гардид.